ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикои канали мо. Ҳама касо созен хубен. Далер аст мисли ҳар вақта дар хизмати шумо дӯстони гиромӣ. Якчандта мошинои беҳтарин барои шумо пешниҳод шудааги тамошо кунед. маъқул шавад дар ҳамун соҳибош занг занед рафта харидорӣ кунед бачаи азиз. рӯи хотири меҳнатҳои мо лайкотона монед, ба канал подписатсия кунед, подписатсия. Чанд харид метавонед комментарии хуб нависед. аз ҳамаи шумо розием. хона ва замин, квартира, мошини техника боша роиш кунед. дар ҳамин ватсап мо иншоалло рекламаш мекунем. дар канали шумо да фурӯхта метавонем мардони азиз. дар ҳамун комментарии нависед ба шумо аз кадом марка ҳамин мошини зудтар лозим мо ҳамлоро дар наворои баъд на барои шумо аз рӯи комментария пешниҳод мекунем дӯстони гиромӣ. фақат шумо тамошо кунед, нагзоред навора беҳад мошинои хушрӯ қалтагай барои шумо. ҳама каса адуши тамошо кунед. мо эълона сар мекунем ба ҳамаи шумо тамошои бохӯрағат дӯстони гиромӣ. якум мошини фурӯшии ирӯза дӯстони гиромӣ. Opel Astra F солаш 1995 дар Хуҷандай бо нархи 32000 сомониш мега бо муомила дорад. сӯзишвориш бензини холӣ дар кузови хетчбек, рангиш ҳам хеле ҳолат дай, краскаша десен чихелай. объем моториш 1.6 литр, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бензини холиай, чашкаош ягонташ варид шудаги нестай, заводскай, техасмоториш буд шудагай. малярдни кораш кам ҳастай мега. срочно пул дар кора мефурӯшамез. илтимос кардан ки беҳуда занг назанед. касоне ки харидори аниқ ҳастанд рақмоша мемонем барои тамос гирифтан мемонем занг занед хатман%. мошин дар Хуҷанд бо нархи 32000 сомонӣ. лайкотона монед далчи тамошо кардан мекунем бачаи азиз. мегзарем ба дуюм эълони ирӯза. Opel Vectra 3 солаш 1994 қабул кардем дар душанбе бо нархи 27000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ дар кузов седан, объем моториш 1.6 литр, коробка передачи механикай. мошина ҳолатиш хубай гуфтанд, моториш 1.6 литр. касе мехара рақамош 905 68 72 68. занг занед. состояние мошина дар ҳамун рӯи навори телефони компютератон десен чӣ хеле бародар азиз. ҳахтон бо занг занед оиди ҳамин мошин маълумотша бигирен, маъқул шавад рафта харидорӣ кунед. барои шумо мо мондем мошинои беҳтарин шуморо дастгирӣ кунед, корои хуб мешавад. 50-60% бачаи аз меҳмон ҳастен. фақат адуши дастгирӣ кунед, лайкора монед, ба канал подписатсия кунед, подписатсия. рақамои соҳиби мошина занг занед, оиди ҳамин мошин бо маълумоти муфассала бигирен. мегзарем ба сеюм эълони ирӯза. Opel Vectra 3 солаш 2006 сол, мошин как вагон дар душанбе бо нархи 65000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамош билайн дар рӯи экрани шумо барои тамос гирифтан. сӯзишвориш бензини холӣ. дарунша нигоҳ кунед чӣ хел состояние бачаи азиз. берунша нигоҳ кунед краскаш чӣ хелай, балонош дар кадом ҳолатай. хай бо худтон оиди мошин занг зан мепурсед худтон. дар кузови седан, объем моториш 12 литр, коробка передачи автоматика. состояние мошин хубай, 4 баллони 80%. мошин дорои ҳуҷҷат, аккумулятор нав, моториш дар ҳолати курияй, задагӣ пусидагӣ варид кардагӣ надорад. маълумоти муфассал тавассути телефон мешавад. солаш 2006 сол, Opel Vectra 3. мошини хароб маромат кунед, занг занед. мегзарем ба чорум мошини ирӯза дӯстони азиз. комментарияро хондем, навори пешниҳода ласетира бисёртара хостам бародари азиз. барои шумо якта кофтем мондем. солаш 2007 даи ласети дар Хуҷанд бо нархи 42000 сомонӣ фурӯхта мешавад. состояние мошина гуфтанд ки созай, балонош 80%, дорои ҳуҷҷат, аккумулятор, моториш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. даруни мошин тозаи хушрӯй аст, дерниҳошам навай, кӯҳнам неста, краскаи навшай. касе мехара муомила мекунем. дар ҳам рақамҳои рӯи кремда занг занехтон. моториш 1.6 литр, коробкаш автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дорои телевизор, ҳолати мошин хубай. касе мехара дар ҳамон рақамҳо занг занад. беҳуда занг назанед, нороҳат накунед бачаи азиз. хотири меҳнатҳои мо лайкотона монед, ба канали мо подписатсия кунед, ҳаракат кунед, моро дастгир кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi солаш 1995 дар душанбе бо нархи 10500 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ дар кузов седан, объем мотори 1.6 литр, коробка передачи механика. мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100%, 4 баллони нав, аккумулятор нав, ҳуҷҷатош буд шудагай. срочна. касоне ки мо аз TikTok, Instagram тамошо мекунед, ҳамин наворо 10-12 мошин пешниҳод шудагай барои шумо. дар YouTube дароен тамошо кунед. беҳтарин мошина барои шумо мондагем.
просто я донаша мо дар TikTok, Instagram реклама мекунем бачаи азиз. маъқули дилтон шава агар мошин дар амо рақамош занг занен, рақамои 909 52 0007 барои тамос бо соҳиби амо телефон Nexi бачаҳо. успех кинен мошина бигирен, сирошнам бардора сунда курай. солаш 1995. мегзарем ба шашм эълони ирӯза. Toyota Wish солаш 2009 мошин вагонай. дорои телевизор, ҳолати хуб, конкретния мошин, қайд кардан состояниш дар рӯи экран шумо маълумай. инами ҳолатай мошин комфортни 95000 сомонӣ мега. салонаш тозаи хушрӯ, даруни мошин кушодай. зелнашам мисол дидестен хутон дар кадом ҳолате бародар азиз. кузов минивен, мотор автоматика, объёмаш 2.0. хоб срочно вагонай ва сабда нависем, боз муомила мекунем. коробкаш автоматика. мегзарем ба мошини фурӯшии ҳафтум дӯстон азиз. бародаре ки дар амо комментаре ҳаррӯза хоҳиш мекунед, мо ҳам барои шумо мондестем. ваз приёра. солаш 2010 сол, мошин навай, фасони хушрӯай. дар ноҳияи рӯдакӣ бо нархи 31000 сомонӣ мефурӯшанд. ҳолатша дар амо экранатон дидестен чӣ хеле бачаи азиз. краскаш нави хушрӯай. мотораш 1.7 литр, пробегаш мошин хеле гаштаги 888000 км. коробкаш механика, мошин дар ҳолати хубай, документаш то моҳи феврали соли 2024 ҳастай. мотораш масъалааш расход надора, фақат бензин қатъи гаштагиай. мисол агар каси дида мефора, газ мезанем, бо ай када меганем, консеренш кор мекуна. хоб 4 дискаи нав арзон мешава. мақсад ягон сум ҳам арзон мешуда. илтимос беҳуда занг назанед. касоне ки харидори конкретни ҳастен, мошини камтар арзон мешава. беҳуда занг назанед. лайкотон амонен, чанд қариб метонен тамошо кунед далши. мошини фурӯшии ҳаштум дӯстон азиз. BMW 1 состоянии тенҷ, балону 100%, мошини нави хушрӯай, солаш 2006 сол. ҳамин ҳолат да мефурӯшемаш бо нархи 70000 сомонӣ. дар душанбеай сӯзишвориш бензини холӣ дар кузови хеҷибек. даруни мошина дидестен чӣ хеле состояниш дар сурати хутон. коробкаш автоматикаи мошина. хоб мошинча ягон камдӣ надора. серьёзни харидор боша мега, занг занем, бо муомила мекунем. 4 балони нав, мотор расход надора. хадавои нави 100% кардагем, ягон камдӣ намекунӣ. фақат бензина мерези, ҳай мекунӣ, мегардӣ. вариантҳои алиши мега ягон Toyota боша, агар мисол алиш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ бачаи азиз. Mercedes-Benz V104 V124 солаш 1994 сол, дар душанбе бо нархи 65000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш дизелай дар кузов седан. объём мотораш 2 литр, коробка передачи автоматика. мошин тоза ҳай, балонаш нав, сидалинои дронаш навай, камдӣ намекунӣ, документ дора, краска равнои худшай. мошин бекамдӣ тоза ҳай, ҳуҷҷатош 4 моҳи дига пака ҳастай. касе мехарад, номерош падаркай. мерседес харо успех кинен, мошина бигирен. нархи 65000 сомонӣ. навораи мо шумо да маъқул боша бачаҳои азиз. дар ҳамон комментар нависен маъқулай, пешравӣ ба пеш нависен. мо иншоалло шумо розием, бо мо хурсанд мешем. мошини фурӯшии навбатӣ бачаҳои азиз. Volkswagen солҳои 2013 равон карданд. дар душанбе бо нархи 70000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, ранги сирх, ҳамихе ҳолат. хутон дидестен чӣ хел состояние мошина. краскаи сирх, кузов седан, мотор 1.6, пробегаш 298000 км. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. хадавои мошин дар ҳолати беҳтаринай. 4 балони нав, кондитсионераш яхай. касе мехара, рақамоша мемонем барои муроҷиат кардан бачаҳои азиз. дар экранатон бачаҳои азиз мошин нав дестен. дароян беҳтарин мошиноҳай. дастгирӣ кинед канали нави худам бачаҳои азиз. воқеъ дар амони худо то навораи баъд. худона эҳтиёт.